Дар моли мерос агар инсоне аз пеши худ ҳиссаҳо тақсим карда, онро дар байни ворисон тақсим кунад, чӣ тавре ки феълан сурат мегирад, норизогӣ дар байни ворисон албатта ба вуқӯъ меояд. Вале агар онро одилтарин зот, Аллоҳи ягона, тақсим кунад, дар байни ворисон ҳеҷ норизогӣ пайдо намешавад. Аксари мардум то ҳол намедонанд, ки мерос бояд тибқи Қуръони Карим тақсим шавад, на тибқи расму одат, ки умуман бо як табақ гандум ва як миқдор маблағ тамоми будушуди майитро баррасӣ мекунанд. Худованди Ҳаким ҳиссаҳои ҳар як ворисро дар Қуръони Азимушшаън муайян кардааст ва ворисон вазифа доранд, ки агар аз байни онҳо касе илми тарикаро, яъне илми тақсими меросро хуб бидонад, бояд тибқи Қуръони Азимушшаън онро тақсим кунад. Ва агар ҳеҷ яке аз онҳо илми тарикаро надонанд, бояд ба ин тартиб амал намоянд. Якум, аввалан бояд дар коғазе тамоми молу ашёи майитро номнавис кард, яъне ҳар он молу ашёеро, ки ҳангоми мурдан дар милкияти майит буд, бояд номнавис кард. Ҳатто либосҳои кӯҳна, сӯзану риштаи майитро ҳам номнавис бояд кард. Дар зиндагии муштараки зану шавҳар бояд милкияти тамоми ашёи хона, яъне соҳиб будан, муайян бошад, ки кадом чиз аз они кист. Масалан, мард дег харид ва онро барои зан ҳадя накард, балки барои истифодаи хона харид. Дар ин сурат молики он мард аст, вале агар онро ҳадя кард, молики он зан аст. Ба ҳамин тартиб бояд тамоми ашёи хона муайян бошад, ки кадомаш моли мард аст ва кадомаш моли зан. Пас агар майит мард аст, бояд танҳо моли мардро, ки дар милкияти ӯст, номнавис кард. Ва агар майит дар зиндагӣ молеро ба касе бахшида бошад, онро дар мерос тақсим карда намешавад. Дуввум, ин мол ва ашёе, ки номнавис кардем, ҳар якеро нархгузорӣ мекунем, ки кадом мол чӣ қадар қимат дорад. Масалан, ҷомаи майит, ки кӯҳна аст, дар бозор наваш 100 сомон ва кӯҳнааш 50 сомон аст. Пас нархи ҷомаро 50 сомон менависем. Албатта, нархгузорӣ бо машварати инсонҳои ботаҷриба бояд сурат гирад. Масалан, агар мол хона бошад, бояд бо машвараи касоне нархгузорӣ шавад, ки онҳо ба хариду фурӯши хона сару кор дошта бошанд ва нарху наворо хуб бидонанд ва бо инсоф бошанд. Ва агар мошин бошад, бояд бо машвараи мошинфурӯшҳои боинсоф нархгузорӣ шавад. Ба ҳамин тартиб дигар молу ашёи майитро як ба як нархгузорӣ мекунем. Баъд аз он ҳамаи онро ҷамъ карда ҳисоб мекунем ва ҳосили он чӣ қадаре ки шавад, онро дар поён менависем. Саввум, адад, ҷинсият ва навъи қаробат бо майитро низ менависем, яъне адади ворисонро, ки чанд адад ҳастанд, онро низ менависем, яъне чанд мард ва чанд зан ҳастанд ва ба майит чӣ нисбат доранд: духтар ё модар, писар ё падари майит аст. Хулоса, ба ҳамин тартиб муайян карда мешавад. Ногуфта намонад, ки дар ҳоли вафот чанд зане ки дошта бошад, ҳамаи онҳо дар мерос шарик ҳастанд ва аз занҳои дигараш низ чанд фарзанде ки дошта бошад, ҳамааш дар мерос шарик ҳастанд. Ҳатто духтарони майит, ки ба шавҳар баромада, соҳиби набера шуда бошанд, ҳам дар мерос шарик ҳастанд. Баъд аз он бо ҳамин навиштаҷот ба идораи муфтиёт ё ягон олими ботаҷриба, ки илми тарикаро хуб бидонад, муроҷиат мекунем. Боқӣ кори онҳост. Онҳо ҳисобу китоб карда, ҳиссаҳои ҳар як ворисро тибқи Қуръони Карим муайян мекунанд. Вақте ки ҳиссаҳо муайян шуд, ҳар як ворис метавонад аз моли мерос ба қадри ҳиссаи худ мол бигирад. Масалан, агар ҳиссаи як ворис 10 000 сомон бошад, ӯ метавонад аз моли мерос, ки нархгузорӣ шудааст, ба маблағи 10 000 сомон мол бигирад. Мисоли дигар барои фаҳмидан ин аст, ки масалан, агар нархи хона 100 сомон аст. Ва ворисон ду бародар ҳастанд, агар ҳиссаҳои онҳо аз моли мерос 50 сомонӣ бошад, онҳо дар хона шарик ҳастанд ва кадоме аз онҳо агар хоҳад, ки молики хона шавад, бояд 50 сомон ҳиссаи шарикашро бипардозад ва молики хона шавад. Ба ҳамин тартиб ҳар як ворис ба қадри ҳиссаи худ аз моли мерос, ки нархгузорӣ шудааст, мол мегирад. Ҳар касе ки моли меросро тақсим накарда аз он истифода мебарад, порае аз оташи дӯзахро мегирад, хусусан агар ҳаққи ятим бошад, ки Худованди таоло дар Қуръони азимушшаън барои он шахсоне, ки моли ятимонро мехӯранд, оташи ҷаҳаннам ваъда кардааст. Дар баъзе ҷойҳо дида мешавад, ки агар марде вафот кунад, ки як ё ду фарзанд дошта бошад, бародарони ӯ зану фарзандони ӯро аз хона пеш мекунанд ва хонаашро соҳиб мешаванд ва онҳоро аз моли мерос маҳрум мекунанд. Қасам ба Худо, ки ин хеле гуноҳи вазнин аст ва дар қиёмат аз он пурсида мешавад. Дар охир дуо мекунем, ки Худованди таоло ҳамаи моро тавфиқи амал ба Қуръони азимушшаънро насибу рӯзӣ бигардонад ва дар хонадони мо улфат ва муҳаббатро дар байни бародарону хоҳарон ва дигар хешовандон арзонӣ бидорад. Амин я раббалъоламин. Вассалому ала ман иттабаа алҳуда. چون شود اسرار ما فاش، ندارد سود ای بیداد و ای کاش. تمام خوب و بدهایی که کردیم، به دفتر میکشیدن آن دو نقاش، به دفتر میکشیدن آن دو نقاش. چو مصعب دست و جان در راه دین ده، دو دستت را به رب العالمین ده. نهادی دست خود در دست شیطان، رهایش کن به خیر المرسلین.